20 нафар хонанда ба ҷои таҳсил дар мактаб ба бозиҳои компютерӣ машғул буданд. дар ноҳияи Шаҳритус зимни санҷишҳои кормандони Шуъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони Раёсати ВКД дар вилояти Хатлон муайян карда шуд ки 20 нафар хонандагони мактаби рақами 1 дар соатҳои дарсӣ дар маркази компютерии Кибер-клуб машғули бозии дорои саҳнаҳои зӯроварӣ Counter-Strike буданд. нисбати 20 нафар волидайн барои бемасъулиятӣ дар таълиму тарбияи фарзандон тибқи моддаи 90 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда. ҳамзамон нисбати роҳбари маркази компютерӣ Камолов Азимҷон Ҳамидович соли таваллудаш 1994 тибқи моддаи 479 қисми 1 барои иҷозати воридшавии ноболиғон дар вақти дарсӣ парванда боз гардида бо қарори суд ба ӯ ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз таъин карда шуд. мақомот сабаби асосии ин ҳолатро дар набудани назорати кофии волидайн ва риояи нашудани талаботи қонун аз ҷониби соҳибони марказҳои компютерӣ арзёбӣ мекунанд.